соҳаи кишоварзӣ яке аз соҳаҳои пешбарандаи иқтисодиёти кишвар ба шумор рафта аҳолиро бо маҳсулоти ғизоӣ таъмин менамояд. зироаткорӣ самти муҳимтарини соҳаи кишоварзӣ маҳсуб ёфта, дар сурати истифодаи дурусти технологияи парвариш, таҷрибаи пешқадам, техникаю мошинолоти кишоварзӣ метавон ҳосили баланди аз ҷиҳати экологӣ тозаро ба даст овард. бо мақсади сари вақт ва дар муҳлати муайяншуда омода кардани техника ва мошинолоти соҳаи кишоварзӣ дар ноҳияи кӯшониён имрӯз бо иштироки меҳмонон ва тамоми кишоварзони ноҳия намоиши техника ва мошинолоти кишоварзӣ баргузор гардид. имрӯз дар ин намоишгоҳ тамоми намуди техника ва технологияе ки дар соҳаи кишоварзӣ аз ҷумлаи тухми пошакҳо, нарм кардани заминҳо, коркарди байни қаторҳо, умуман тамоми техникае ки дар самти кишоварзӣ истифода мешавад ба намоиш гузошта шуда буд ва имрӯз деҳқонон тамоми кишоварзон кӯшиш доранд ки ҳамаи он техникаву технология ва мошинолоте ки дар соҳа истифода мешавад омода карда бошанд. ҳамин аст ки дар ноҳияи кӯшониён бо иштироки муовини вазири кишоварзӣ, роҳбарияти ноҳия ва тоҷик агролизинг кишоварзону механизаторон намоиши техникаю мошинолоти кишоварзӣ баргузор гардид. меҳмонон зимни намоиш аз техникаҳои дар хати тайёр омода кардашуда дидан карда, аз ҳолати техникии онҳо тайёр будан ба кишту кори баҳорӣ баҳои баланд дода, ҷиҳати иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои сарвари давлат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавсияҳои муҳим пешниҳод намуданд. ҳамзамон аз вазъи зиндагии рӯзгори деҳқонону механизаторон ва то кадом андоза тайёр будани онҳо ба кишти баҳорӣ бархурдор гардиданд. маълум гардид ки имрӯз дар хати тайёр зиёда аз 100 техника ва тухми пошак, зиёда аз 1000 мошинолоти кишоварзӣ ба намоиш гузошта шудааст. дар ноҳияи кӯшониён омодагӣ ба хати тайёр аллакай аз тарафи механизаторон ва хоҷагоҳи деҳқонӣ техникаҳои лозима ба миқдори лозима ки зиёда аз 100 адад техникаҳо таъмин гаштанд ва гоҳӣ аз он медиҳад ки имрӯз дар ноҳия дар тамоми самти кишоварзӣ он олатҳои техникие ки барои киштӣ гузарондан лозим мебошад аллакай дар ҳолати омодагӣ тайёр мебошанд. тибқи дурнамо дар ноҳияи кӯшониён имсол дар майдони зиёда аз 10500 гектар кишти пахта гузаронда мешавад ки ин зиёда аз 3500 гектаршо кишти зери плёнка ташкил медиҳад ки омодагӣ дар ин самт ҳам бо усули нави инноватсионӣ, яъне усули кишти зери плёнка, он техника олатҳои лозима аллакай ба ҳамагон маълум аст дар ин хати тайёр таъмин мебошад ва гуфтан лозим меояд ки ин техника олатҳое ки имрӯз таъмин ҳастанд аллакай ин нақшаи дар вогузоршударо таъмин мекунанд. шуғули асосии сокинони ноҳия кишоварзӣ буда, онҳо дар парвариши зироати гуногуни ниёзи аввал, картошка, пиёз, сабзӣ, ғалладонагиҳо ва аз ҳама муҳим дар кишти пахта таҷрибаи бою ғанӣ дошта, сол то сол ҳосилнокии маҳсулотро баланд мебардоранд ва дастархони истеъмолии мардуми кишварро бо маводи ғизоӣ аз ҷиҳати экологӣ тару тоза таъмин менамоянд. кишоварзони ноҳия кишти зироати гуногунро дар 4 фасли сол баро монда дар ташкили гармхонаҳо ва кишти сабзавоти барвақтӣ саҳми назаррас доранд. шумораи гармхонаҳоро сол то сол зиёд карда дар як мавсим 2-3 ҳосил ба даст меоранд. ин мавсим онҳо нияту мақсад доранд ки кишти заминҳои пахтаро зиёд гардонида ҳосили баланди ин зироатро бо усули нав ба роҳ монанд. дар соли 2025 зиёда аз 10190 гектар кишти пунбазона гузаронда шуда буд ки бо усули нави замонавӣ ва аз тарафи олимони соҳа ва аз тарафи худи вазорати кишоварзӣ шахсони мутасадди дар давоми сол 6 намуд тухмҳои босифат таъмин гашта буд, яъне тухми флеш, тухми лучак, лима, лазер аз тарафи хоҷагдорон кишӣ карда шуда буд ки ҳосилнокӣ аз ин ҳисоб баланд гашт ва имсол аллакай барои гузарондани кишти пахта он миқдор тухмӣ ки барои хоҷагдорон лозим мешавад ва он аз он ҷумла тухмҳои босифат аллакай таъмин шудааст ва аз тарафи олимони соҳа кишоварзон дар ин самт корбарӣ рафта истодааст.
меҳмонон аз рафти тайёрии техникаю тухми пошакҳо воқиф гардида бо кишоварзон хоса бо механизаторон суҳбати гарму самимӣ ороста таъкид доштанд ки норасоиҳои ҷойдошта дар баъзе мошинаолот сари вақт бартараф карда шаванд то дар мавсими киш ҳамаи ин техникаҳо ба кор ҷалб гардида кишти пахта сари вақт анҷом ёбад. Кишоварзон имсол бо усули нави кишти зери плёнка 3500 гектар заминро ба нақша гирифтаанд ва барои амалӣ кардани ин мақсад техникаҳои зарурӣ дар хати тайёр қарор доранд. онҳо ин мавсим дар майдони зиёда аз 10,000 гектар замин кишти пунба гузаронида навъҳои беҳтарини пахтаро кишт карданиянд. дар ҷамъомате ки ба ин хотир доир гардид муовини вазири кишоварзии мамлакат баромад карда вобаста ба самти соҳаи кишоварзӣ ва мақсаднок истифода кардани замин бо сифат гузаронидани шудгор ва кишти зироат дастрас кардани техникаҳои зарурӣ тавассути лизингӣ бо назардошти имтиёзҳои пешбинишуда риояи ҳатмии кишти пахта истифодаи тухмиҳои аълосифат ва агрохимикатҳо истифодаи самараноки агротехникаи кишти зироати гуногун андешаҳои ҷолиб изҳор доштанд. роҳбарияти тоҷик агролизинг ин гуфтаҳоро тасдиқ карда дар бораи имтиёзҳое ки аз ҷониби агролизинги тоҷикистон ба кишоварзон пешбинӣ шудааст изҳори андеша карда ҳамеша тайёр будани кормандони ин ташкилотро бо деҳқонон тақвият дод. дар охир ба як қатор деҳқонон раисони хоҷагиҳои деҳқонӣ механизаторон ва фаъолони соҳа сипосномаю ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳияи кушониён тақдим карда шуд. дар қатори дигар техникаҳои кишоварзӣ имрӯз дар ин намоишгоҳ технологияи муосире ки дар соҳаи кишоварзӣ истифода мешавад ба намоиш гузошта шуда буд ва яке аз онҳо бо номи фрезер дар ин намоишгоҳ иштирок дорад ки ин техника дар истифода кардан дар заминҳо хеле осон аст, муносиб аст. дар байни дарахтони боғҳо ин техникаро бо осонӣ истифода кардан мумкин аст ва аз ҷиҳати истифодаи сӯзишворӣ низ хеле камасраф буда барои кишоварзон як техникаи муосири осону як дастиёри тайёр аст гӯем хато намекунем. ҳасанзода гулизор, далери шариф, намозали эргаш, ахбор, ноҳияи кушониён.